Ассалому алейкум, ҳамватанони азизу гиромӣ, муҳтарам тамошобинон, мардуми соҳибилм, мардуме ки мехоҳад ки ояндааш дигар шавад, мардуме ки мехоҳад ки зиндагиаш беҳбуда шавад, ин тамошобинону хонандагони мо ҳастанд. Умедворам ки аз рӯзе ки шумо барномаи Чашмаи умедро тамошо карда истудед, хеле беҳбуду дар ҳаётатон пайдо шуда истудааст. Баъзе комментариҳо хонда ман дида истудам ки баъзеатон кам-кам пул ҷамъ карда истудед, пасандоз карда истудед, баъзеатон уже китоб хонда истудед, баъзеатон уже фикронатон дигар шуда истудааст, баъзеатон гуфтастед ки устоз мана худо ба шукр магазин кушодам ё ки аз кори сиёҳ даст кашидам, дигар кора карданам. ин нишонаи хеле хуб аст. Дар байни 1 сол, 2 сол, 3 сол ин хеле нишонаи хуб аст. Ман гумон мекунам ки 5 сола мардуми мо хеле ҳаёташ дигаргун мешавад, агар ки ҳар якти шумо бо 5 кас, 10 кас, 20 кас ба ҳамин чизе ки худатон меомӯзонед ва ё ба расонед. Вақте ки шумо дигарро ба ёрдам кардед, дастгирӣ кардед, расондед, бо беҳбудӣ шудан мегирад. ҳамватанони азизи гиромӣ, барое ки натиҷаи шумо бо тестатар шавад, бо кори шумо пештартар равад, имрӯз дар бораи фикронаи инсон гап мезанам, дар бораи нуқтаи назари инсон гап мезанам, чунки то шумо нуқтаи назаратона ба қувваттар накунеду фаҳмишатона дигартар накунед, натиҷаи олӣ ба даст овардан наметавонед. Мо чӣ кор кардана мо дар кор барое ки шумо натиҷаи олӣ ба даст биёред? Нигоҳ кунед ҳамватанони азизи гиромӣ. Дар даруни одам дута қувватай, дута қувва. Якта қувва қувваи одама пеш мебурдагиай, якта қувваи дигар қуввае ки одама нигоҳ дошта меистад. ранги тормоз, гӯем ҳам газ, ҳам тормоз ҳаст мошин ба. Даруни одам ба мехелай. Як қуввате ҳаст ки қуввае ки одама пеш ба тела мекунад, як қуввае ҳаст ки одама нигоҳ медорад, оқиб ба мекашад. Мана мисол қуввае ки шумо пеш ба мебарад ин чиай? Мақсад доштан, худованд ба бовар кардан, меҳр доштан ватан ба, меҳр доштан падару модар ба. Мо мегӯем ки ман хона месозам, хизмат мекунам ки фарзандам нағ зиндагӣ кунанд, падару модарам ба хизмат кунам, модарам ҳаҷ барам ё ки падарам ҳаҷ барам. То есть ҳамин чӣ мана шумо қувват метиҳад. Обрӯ гирам, барои обрӯ гирифтан, даруни мардум ба як ба обрӯманд шудан, ҳамин чӣ қуввате ҳаст ки шумо ба пеш тела мекунад, ба пеш қувват метиҳад ки шумо ба пеш мебаравед. мисол соҳиби орзуи худам мошини хуб гирифтан, зиндагии хуб кардан, оилаи хуб доштан, ҳамин чизҳо, маълумоти хуб гирифтан, илми хуб доштан, ин чизҳо як қувваест ки шумо тела мекунад ба пеш. Бо ҳамин хел қуввае ҳаст ки дар даруни одама оқиб ба мекашаду дошта меистад, ранги тормоз. Ин тарси шумо, гумонбарии шумо, ана чӣ гум бахилии шумо, ана вақте ки ҳусидхӯр мешавед, бахил мешавед, тарсончак мешавед, метарсед. ана ҳамин чи вақте ки шумо фикри дигарро қатъи кор мекунед, вақте ки одам шубҳа дорад, ҳамин чиҳо дар даруни одам қувваи одама нигоҳ медоштагӣ аз ёд мекунад, ранги тормоз барин. Барои ҳамон агар ки шумо ҳамин қувва сар натиҳед, ҳамин қувва аз коре накунед ки ҳамин қувва аз шумо холӣ нашаваду полностью озодона ба пеш ҳаракат накунед, шумо доимо азоб мекашед, рӯҳан беҳад азоб мекашед. Барои ҳамон ин дарс ман ба ҳамин бора гап мезанам, дар бораи фикронаи шумо, шахсияти шумо чӣ хел аз ҳамин қуввае ки шумо медорад ҳаваи халос шудан, чӣ хел ҳамон қуввае ки шумо азоб метиҳад, қуввае ки рӯҳонан шумо ақиб мекашад, ҳаваи шумо чизе ки даруни шумо медорад, ҳаваи чӣ хел шумо полностью ҷудо холӣ шуданатон дар кор ки избавиться шуданатон дар холӣ шуданатон дар кор ки кортон пеш бибуравад. Хуб, ҳамватанони азизи гиромӣ, нигоҳ кунед, мана мисалан мисол имана ин натиҷа. Вақте ки натиҷа шумо ба дилангитон нест, вақте ки натиҷа ҳамон хеле ки шумо мехоҳистед нест, мисол даромадатон ҳамон хеле ки шумо мехоҳистед нашуд, вақте ки шумо мисол гӯем бизнес сохта нестед, ҳамон хел нашуд, вақте ки шумо оила хостед созед, ҳамон хел нашуд, ё ки вақте ки шумо мехоҳед ки кор кунеду даромади хуб дошта бошед, ҳамон даромад нашуд, ё ки шумо мехоҳед ки карьера созед, мисол политик шавед, социални работни деятельни баравед, дигар соҳаҳо баравед, мисол инчо ба сиёсатмадор шаведу, чӣ мисол гӯем, ҳамон натиҷае ки мехоҳед нашуд. ҳамин натиҷа аз чӣ вобастагӣ дорад? Натиҷа вобастагӣ дорад аз амали шумо, действия, амали шумо. Чӣ хел шумо амал кунед, ҳамон хел натиҷа ба даст оварда мегиред. Анакун нигоҳ кунед. Барое ки натиҷа дигар шавад, амал дигар шуданаш дар кор. А вақте ки шумо амал мекунед,
ҳама вақт аз чӣ такя ба чӣ карда амал асар мекунед? шумо ҳар боре ки амал мекунед, такя ба фаҳмишатон карда амал мекунед. такя ба фаҳмишатон карда, такя ба ақлатон карда, такя ба ҳамун илматон карда. диққат кардастед? анакун инсон аз чӣ иборат аст? инсон ман ҳамин подсознание шумо, подсознание гуфта русча мегӯем, мо тоҷикча ман намедонам чӣ хел номаша гум шумо ба ин хел тоҷикча номаш тарҷума мумкин набошад. ана ҳамин подсознание шумо ба ҳамон чизе ки шумо ба уже қабул шудагасту чизе ки шумо боваре доред, ҳавай да ҳамин подсознание шумо меистад. мисол он тарзи ҳаёту зиндагие ки шумо айёшитон карда калон шудеду, ҳамон чиз шумо ба уже одат шуда мондагиай. ҳамон чиз шумо ба фикронаи шумо ба одат шуда мондагиай. ҳамина мо парадигма мегӯем. аз ҳисоби илм парадигма мегӯем. ана ҳамин парадигмаи шумо чӣ гуфтаги гап парадигма? ин самокупности ваши привички. ҳаме ҳамон привичкаотуна, ҳаме ҳамон чизотуна ҷамъ кунедага, ин парадигмаи шумо мешавад. ана ҳамин парадигмаи шумо амали шумо ба таъсир мекунад, амали шумо бошад натиҷаи шумо ба таъсир мекунад. ҳаме ҳамин куллан, ҳаме ҳамон одатҳои шумо ҷамъ кунем, ага привичкаҳои шумо, ана ҳамин ҳаваё таъсир медасуна амали шумо ба. диққат кунед. ана кун вақте ки шумо ягон одаме мебинед ки ҳавай дигар хелтар зиндагӣ дорад, зиндагиш дигар хелай, ё ки либоспӯшиш дигар хелай, ё ки рафтораш дигар хелай, ҳамин информатсия агар ки ҳамун хабар ё ҳамун хел информатсия агар дастари шумо набошад, ага шумо ин чиза инкор кардаам мегиред. инкор кардаам мегиред ки ин намешад, ин ақлӣ не, ин мумкин не, ин ҳеҷ ақлам намегирад. фаҳмидастодед? ҳар чизе ки барои чи баъзе чиза одам намефаҳмад, барое ки ҳамин подсознание ҳамон одам ба ҳаёташ ба ҳамин чиза дидагиш не, таҷрибаи кория надошт, ё ки дидагиш не чашмаш қатъи, вохӯрдагиш не. барои ҳамон ҳар чизе ки одам дидагӣ несту, ҳар чизе ки одам худаш аз стараш нагурзондааст, ҳамон чиё бовар намекунад. мана мисол шумо тасаввур, шумо худатон ҳар рӯз ҳамин чи ба вохӯрда истодед, ҳар рӯз. мана мисол шумо ягон кас мебиёд, ягон пешниҳоди бизнеси хуб мекунад, шумо бовар намекунед, мегӯед не, ин намешад. ё ки шумо меред ягон хешатон мегӯед ки ман фалон кор карданиам, ва ӯ мегӯяд не, накун ки намешад. чунки барои майни сари ҳавай ба ин чизе қабул нест, қабул надорад ин чиза. ё ки мана мисол шумо гӯем меред ягон давлатҳои бегона мебинед чашматон қатъи, мегӯяд ҳамин омода мекунам, не ки шумо чашматон қатъи дидед, боваритон дигар. вақте шумо чашматон қатъи дидед, аста-аста ин парадигмаи шумо дигар шуда мегирад, шумо ҳам ба бовар мекунед. шумо мебиёду хешта бор мегӯяд ки биё ҳамина Тоҷикистон ба мекунем, ва ё бошад бовар намекунад, мегӯяд не, инҷи дигар, инҷи ба намешад, ин корра кардан ақлӣ нест дар мо. ман чандин соло ин чиқадр вохӯрдагӣ дия, аз соли 98 шум аст ки ман мебиёму доимо хешта борам ё рақам мегӯм, хе бизнес кун, хе ин кор кун, вай кун, биё ин хел монем, вай кунем, биё замин гирем, ин ободӣ кунем. бисёраш мегуфт ки не, намешад. ахир ки нашуд, ба ман худам сар кардам, аста-аста карда нишон додан накун. сабабаш чие? Сабабаш ман ҳаминай. сабабаш именно ҳамин чи. ана кун, шумо мегӯед ки ман мехоҳам ки сарватманд шам, ман мехоҳам ки зиндагии хуб бинам, ман мехоҳам ки олим бошам, ман мехоҳам ки чемпион бошам. хоҳиши шумо сознание бай, мана ин болои ин сознание, мана инҷи сознание шумо, ҳаме хоҳиши шумо сознание бай, не ки хоҳиштун мана инҷи ба, орзуҳотун инҷи ба, хоҳишатуну орзутун инчи, не ки шумо магӯед ки одамизод ахиру оқубат, натиҷа ба чӣ чизе ба даст овардан метавад? ҳамон чизе ки хоҳиш дорад ё ки ҳамон чизе ба ки боварӣ дорад? шумо ахиру охирон ҳаётатон ба ҳамон чизе сохтан метавоед, ҳаётатон ба ҳамон чизе пайдо мешавад ки шумо ҳам ба бовар кунед, ҳамон чи ба сидқан бовар дошта бошед.